Иттиҳомҳо ки донишҷӯи ҷавон хеле ҳам нигаронӣ мекунанд аз устодошон, шумо ба ин мушкили молӣ миёни устодо ва дафтарчаҳои меҳнатитон надорам. Мушкил надорам. Мушкилӣ нест, ҳамаш осон соз аст. Аҳа, муносибати ҳамкурсо чӣ хеле ба шумо ки мебинем? Муносибати ҳамкурсо бениҳоят соз, чи духтар, чи писаро, ҳамашон нағз муомила мекунанд, ягон гапи ноҷо намегӯем, ҳамашон ба маданият одамои хубанд. Искандаров Ғуломайдар хеле марди доно аст. Аз агар аз ҷавоно бинем, вай бештар забонҳои, масалан, русӣ, англисиро хуб, яъне бо забони русию англисӣ хуб ҳарф зада метавонад, чунки вай дар солҳои пешин хондагӣ буд дар Иттиҳоди Шӯравӣ. Аз замон мегӯяд, таҳкурсии ман аз замон ҷо аст, ки ман ин забонҳоро аз худ карда будам ва то ҳол, айни ҳол истифода мебарам. Ва ногуфта намонад, ки бисёр марди оқилам аст. Баъзе вақт мешавад, ки бо ҳамкурсо баъзеҳо дедиш мегӯян, файрод мекунанд, баъзеҳо хай устод гуфта файрод мекунанд, баъзеҳо мусафият хай инҷо шинед гуфта. Баъзеҳо устодон аз тарафи, масалан, ҳамкурсон бисёр дастгирӣ карда мешавад. Ва чӣ камбудию норасиҳое ки мо, масалан, ҳамкурсони ваё дорем, ба мо тарзи анамон дуруст истифода бурдани кору илмомӯзиро ба мо мефаҳмонад, ки бачаҳои азиз, ҳамкурсони азиз, ин хел хондан дар кор, бояд ин хел пешравӣ кардан дар кор.